ҳамасола дар тоҷикистон ҳудуди 30,000 ҷойи нави таҳсил бунёд мешавад, аммо ҳанӯз ҳамон як мушкили аслии маорифи ин кишвар боқӣ мондааст. 2016-2017 ба 215,932 кас хайр дӯем ки наздики 216,000 қарор шуд. Махсусан ҳамин соли 2016 ба 201 мактаб барои 39,028 кас ҷои нишаст дохта шуд. аксарияти ин мактабҳо фарсуда ё садамона инҳоро арнавсозӣ карданд. чунин вазъият чанд сол аст идома дорад ва ин амр мояи нигаронии ҷомеаи шаҳрвандии тоҷикистон шудааст. зеро ба эътиқоди соҳибназарон як қиштри умдаи ҷавонон дур аз таҳсил монда ё дар синфҳои пур аз мактабхонҳо таълим мегиранд ки ба сифати омӯзиш таъсири манфӣ мерасонад. талабот ба захираҳои маърифатӣ яъне китобҳо, технологияҳои нави педагогӣ сол ба сол зиёд мешавад. масалан талабот ба технологияи компютерӣ, ба китобҳои нав, ба дастурҳои нав, ба омӯзишҳои нав рӯз ба рӯз зиёд мешавад, зеро ки ҷаҳонишавии маориф тақозо мекунад ки яъне кишвар бояд аз захираҳои нав, аз манбаъҳои гуногун бояд истифода кунад. аз ҳамин нуқтаи назар мо имрӯз дида истодаем ки новобаста ба он ки ҳукумат миқдори ҳаҷми маблағгузориро зиёд мекунад, ҳанӯзам талабот ба захираҳои молиявӣ дар соҳаи маориф рӯ ба афзоиш аст. ҳазорон волидайн ба сабаби набудани ҷои таҳсил дар маҳалли зист ва камбуди ҷои таҳсил дар мактаби наздик водор мешаванд фарзандони худро ба мактабҳои дурдаст фиристанд. роҳе ки хонандагонро то мактаби 15 ноҳияи рӯдакӣ аз деҳаи истиқлоли ин ноҳия мебарад, аз соҳили рӯди кофарниҳон мегузарад. кӯдакон аз 4 то 8 километр роҳро тай мекунанд то ба мактаб бирасанд. мошине намеён ки ба пул сош кунем будакомона барем. ака худо ҳами шофёрора инсоф битава мам кунан мошиношуна бор кунан бор мегӯянд накунан. ҳама якиҷо падар яхеш падар надоранд, пул надоранд, шароити надоранд ки дар мошин битан бираванд. созмонҳои байналмилалие ки бо мактабу маориф кор мебаранд бар инанд ки бо дар назардошти мушкилоти иқтисодӣ дар тоҷикистон бояд низоми ғайридавлатии маориф низ тақвият дода шавад. шахсан ман мехостам ҳузури бештари бахши хусусӣ дар ин соҳаро бубинам. вақти он расидааст ки дар тоҷикистон ҳатто донишгоҳҳои хусусӣ арзи ҳастӣ кунанд, зеро дар кишварҳои пешрафта маҳз нақши донишгоҳҳои ғайридавлатӣ дар рушди илм ва фанновариҳо бештар эҳсос мешавад. зимнан дар давраи истиқлолият мактабҳои олии тоҷикистон аз 13 ба 39 адад расида ва миқдори омӯзгорон нисбат ба соли 1991 4000 маротиба зиёд шудааст. шумораи мактабҳои миёна низ сол аз сол афзоиш меёбад ва ҳамакнун ба ҳудуди 4000 расидааст.